ҳамду сано ба парвардигор ва дуруди мепоён ба паёмбари охирзамон муҳаммад ибни абдулло алайҳ салту всалм аммобаду асаламу лайкум раматулҳ вабаракт дарси бисту ҳаштум уламои салаф ки собиқин ва чи тобеин онҳо ҳама аҳли хайр ва асар ва аҳли фиқҳ ва назар буданд ва ҳамеша аз онҳо ба некӣ ёд хоҳем кард ҳаркасе нисбати онҳо ҳарфи носазо гӯяд дар ҳақиқат ӯ аз роҳи ҳақ ва пок берун рафтааст яъне уламову донишмандони собиқи ислом чи аз саҳобагон ва чи аз тобиин ҳама аҳли сало ва хайр ва пайравони суннат ва ҳама аҳли фиқ ва иҷтиҳод буданд ки ҳама вақт аз онҳо ба некӣ ва таърифу тавсиф ёд хоҳем кард بنابراین هر کسی نسبت آنها سخنیزش گفت بدون شک شبه گمراه کرده است زیرا که محبت آنها به هر مسلمان واجب است و نیز گوشت آنها بر آن بدگویان زهرالود می باشد هیچ ولی را بر هج پیامبر علیه السلام برتر نمی دانیم و می گویم که یک پیامبر از همه اولیا بهتر می باشد яъне авлиёро бар паёмбарон алайҳимуссалом бартар намедонем чӣ тавре ки баъзе аз гумроҳон монанди ибниарабӣ ва ҳамамаслаконаш мегӯянд балки мегӯем ҳароина як паёмбар аз ҳама авлиё беҳтар хоҳад буд зеро ки парвардигор барояшон набуват ва ҳикматро бахшида онҳоро ба паёмбарӣ ихтиёр кардааст чӣ тавре ки аллоҳ мефармояд парвардигор аз миёни фариштагон ва аз миёни мардум паёнбароне хоҳад ихтиёр карда наваду нуҳум ба каромати авлиё имон меорем ва ривоятҳои каромоти авлиёро ки дар салоҳу некии онҳо шаку шубҳа нест мавриди қабул ва саҳеҳ мебошанд ба ривояту каромати корҳои хилофи одат ки аз авлиёи аллоҳ мешавад имон хоҳем овард ва каромоти ثابت نشده را رد میکنیم. اصل و ریشه وجود کرامات آیت زیری می باشد که الله میفرماید هر وقت زکریا با سومعه ای عبادت مریم می آمد رزق روزی می یافت که ای مریم این روزی از کجا برای تو می رسد؟ جواب میداد که این از جانب پروردگار است. البته الله به هر که خواهد روزی به حساب دهد. سوره آل امران آیت سی هفت. он каромате ки дар ҳаққи авлиё ривоят шудааст фақат ба ҳамон зумра авлиёи раҳмон ки бо имону парҳезгорӣ машҳуранд маҳдуд мебошад ва баъзе авлиёи шайтон ки бо чашмбандии баъзе корҳои фавқулода содир намуда даъвои валигӣ менамоянд ҳеҷ тааллуқе надорад хулоса донишмандони солеҳу некикори салафро танҳо бо некӯӣ ёд менамоем ва паёнбарони илоҳиро бар авлиё бартар медонем ва каромати саҳеҳе ки аз авлиёи аллоҳ ривоят шудааст имон хоҳем овард